сухан ронда гуфт: ба банди Исроил бигӯ ки барои ман ҳадия бигиранд. аз ҳар касе ки дилаш ба додани бахшиш моил бошад, ҳадияи маро бигиред. ва ин аст ҳадияе ки аз онҳо бояд бигиред: тилло ва нуқра ва мис ва лоҷвард ва арғувон ва қирмиз ва катони нозук ва пашми буз ва пӯсти хушқор ки сурх бошад ва пӯсти тӯс ва чӯби ақоқиё, равған барои чароғҳо, атриёд барои равғани тадҳин ва барои бухури муаттар, сангҳои ҷаз ва сангҳои тарсе барои эфуд ва барои синабанд. ва бигзор онҳо барои ман қудсе бисозанд ва ман дар миёни онҳо сокин хоҳам шуд. мувофиқи ҳар он чи ман ба ту нишон медиҳам, ҳам тарҳи маскан ва ҳам тарҳи тамоми колои онро ончунон бисозед.